Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Бародарони аҳли ислом, кадоме ки мехоҳем кӯмак кунем ба фаранози маъюби раҳнамегаштагӣ, ина марҳамат айсари нав чӣ хеле ки шумо хостен, ина комментариҳоро мемонем бихонем. Гуфтем ки натонистестем спитамен банк гузаронда, мо номероя привязана намонда будем. Ина айсари нав номероро мемонем. Кадоме ки ина ма дароӣ карда буд, номерои маро медонист, шиносои ма. Ина чекшам мемонам, марҳамат бибинед. 2400 чанд сум гузашта буд мада. Ина ма 2500 сум гирифтум, сразу перевод кардам дар номерои ҳамин модар. Кадоме ки хайри хича барои ҳамин кӯдаки ноболиғе ки раҳ намегарда, 18 сол шуд қариб, дареғ намедона, худованд дасти кама набина, сарбаланд, хонаобод. Видеоро агар илоҷтон боша вазбинӣ накуна, падилитса кунед, то ин ки дигар бародаро кӯмакҳои хича, хайри хича дар ҳамин хоҳари мо бирасонанд. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ. Сарбаланд, хонаобод. Падилитсаро фаромӯш накунед.